дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатон барои пешгирӣ аз панҷшавии хуруҷи малах дар мавзеъҳои муайян гардида ситоди дуюм амалкунанда фаъолият карда бо мақсади несту нобуд сохтани ин ҳашаротои зараррасон аз тарафи филиали муассисаи экспедитсия мубориза бар зидди малахи вилоят ва шаҳру ноҳияҳо техникаи соҳавӣ таҷҳизотҳои дастӣ ба хоҷагидорон кормандони соҳат таъмин гардида дар ин мавзеъҳо ки хуруҷи малах ба чашм мерасад коркарди он бо зархимкатҳо бо маром идома дорад. дар ҷамъияти деҳоти машъали ноҳияи Вахш раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид аз рафти несту нобуд сохтани ин ҳашарот дидан намуд. иттилоъ дода шуд ки барои дар муҳлати муайяншуда коркар кардани мавзеъҳое ки дар он хуруҷи малах ба чашм мерасад шурӯъ аз 1 апрели соли равон аз тарафи ситоди ноҳиявӣ бар зидди малах зиёда аз 30 нафар сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардида. мушоҳидон нишон дод ки бо мақсади пешгирии намудани хуруҷи малах дар талу теппаҳо ва доманакӯҳои деҳаҳои Қарабодом, Томчӣ, Пистазор ва Лолазори ҷамъияти деҳоти машъали ноҳияи Вахш корҳои безараргардонӣ муташаккилона идома дорад. мавриди зикр аст ки то ба имрӯз дар ин мавзеъҳо масоҳати 450 гектар коркар гардида ин ҳашароти зараррасон несту нобуд карда шудааст. аз тарафи ситоди ноҳиявӣ 3 адад техникаи соҳавӣ ва зиёда аз 20 адад таҷҳизотҳои дастӣ барои коркард ва пешгирӣ намудани хуруҷи малах дар ин мавзеъҳо сафарбар гардидаанд. раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид зимни боздид аз мавзеъҳои хуруҷи малах масъулини ноҳияҳоро муаззаф сохт ки аз тамоми шароиту имкониятҳои мавҷуда истифода бурда хоҷагиҳои чорводорию ҷамоавӣ ва сокинони ҳудуди ҷамъияти мазкур барои ҳарчи зудтар несту нобуд сохтани ин ҳашароти зараррасон сафарбар карда дар ин самт чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда бо техника таҷҳизотҳо ва заҳрхимикатҳо сари вақт таъмин карда шаванд. дар мавзеи Қарабодоми ҷамъияти машъали ноҳияи Вахш деҳаи Учблоқ, деҳаи Томчии боло, Томчии поён зиёда аз 650 гектар замин то ба имрӯз ба пуррагӣ коркар карда шуд ва аз тарафи мақоми иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш тамоми ташкилоту идораҳо, тамоми ҷамъиятҳо доир ба несту нобуд кардани малах сафарбар шудагианд. корро идома дорад. боварӣ дорам ки дар муҳлати кӯтоҳ бартараф мекунем. раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид зимни боздиди хеш аз ноҳияҳои Вахшу Кушониён ва шаҳри Левакан барои пешгирӣ ва мубориза бар зидди малах оиди саривақт гузарондани чорабиниҳо ва дар ин замина муҳофизати майдонҳои кишти зироатҳои кишоварзӣ, чарогоҳҳо ва ҷангалзорҳо аз малахи марокашӣ ба масъулини ноҳияҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. тавре ки иттилоъ дода шуд дар ноҳияи Кушониён аз тарафи мушоҳидони филиали муассисаи экспедитсияи мубориза бар зидди малах дар вилоят дар талу теппаҳо ва доманакӯҳо дар масоҳати зиёда аз 5000 гектар тухмгузории малахи марокашӣ ба қайд гирифта шудааст. хуруҷи он бошад дар майдони 700 гектар ба чашм расида. то имрӯз масоҳати 650 гектари он безарар гардонида шуда дар ин самт корҳо идома дорад. дар он мавзеъҳое ки хуруҷи малах ба қайд гирифта шудааст зиёда аз 100 нафар бо истифода аз техникаи соҳавӣ ва 80 адад таҷҳизотҳои дастӣ барои безараргардонӣ сафарбар гардидаанд. чуне ки дар суҳбат сардори филиали муассисаи экспедитсияи мубориза бар зидди малах дар вилоят иброз дошт бо дастгирии бевоситаи раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид дар ҳама шаҳру ноҳияҳо 40 адад техникаи соҳавӣ, 10 адад хайлюкс ва 500 адад таҷҳизоти дастии бензинӣ ва электронӣ барои сари вақт коркар кардани мавзеъҳо ки дар он хуруҷи малах ба мушоҳида мерасад ва ҷиҳати пешгирӣ намудани ин ҳашароти зараррасон барои эмин нигоҳ доштани зироатҳои кишоварзӣ сафарбар гардидаанд. Холомруди Ниёзӣ, Ғавии Шоҳимардон, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоотии Ахбор.